салом арз мекунам ба бинандаи азизи радиои озодӣ. умедворам ки ҳар яки шумо рӯзҳои истироҳат яъне шанбе ва якшанбеи гузаштаро хубу хуш пушти сар карда бошед ва бо як нерӯи том ҳафтаи нави кориро оғоз кардед. ва ташаккур мегӯем ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доред. ҳамагӣ баъд аз 3 соати дигар барномаи хабарии радиои озодиро ман шаҳлои гулхоҷа тақдими шумо мекунам. аммо қабл аз он бароятон ба таври мухтасар сархати мавзӯи имрӯзаро ба саматон мерасонам ва албатта чун ҳамеша дар барномаи имрӯз мо хабару гузоришҳои зиёд дорем. аз ҷумла шурӯъ мекунем аз он ки рӯзи шанбеи гузашта эмомалии раҳмон раиси ҷумҳури тоҷикистон бо аҳли зиё ва ходимони дину ҷомеаи шаҳрвандӣ мулоқот дошт ва дар ин нишаст ӯ пеш аз ҳама аз ҷобаҷо шудани ҷангҷӯёни гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ аз сурияву ироқ дар афғонистон сухан кард. аз ин тамоюл негаронӣ намуд ва дар ин нишаст ҳамчунин дар ин робита оморҳои нав садо дод. ҷумла гуфта шуд ки дар ҷангҳои хориҷӣ 500 шаҳрвандони тоҷикистон ки онҳо дар ин ҷангҳо ширкат карданд кушта шуданд ва 600 тани дигари онҳо боздошт гардиданд. албатта ин нишаст дар остонаи иди рамазон ё ки моҳи рамазон шурӯъ шуд ва баргузор гардид ва дар ин робита эмомалии раҳмон аз ҳар як хонаводаи тоҷик талаб кард ки ғизо ва сӯзишвориро барои 2 сол захира кунанд. чаро? шумо дар барномаи хабарӣ хоҳед фаҳмид. шоиронро нагузоред набусида ба хок. муаллифи ин мисраҳо имрӯз дар шаҳри душанбе дафн карда шуд. тобути бозор собиро субҳи имрӯз ба тоҷикистон оварданд. ин шоири тавонои тоҷик 1 майи имсол дар шаҳри сиэтли амрико даргузашт ва мо дар бораи маросими видо бо ин шоири шинохта барои шумо гузориш пешниҳод мекунем ва хоҳем дид ки дар ин маросим киҳо иштирок доштанд. имрӯз александр лукашенко қарор аст ба тоҷикистон биёяд бо сафари 3 рӯза ва интизор меравад ки дар ин сафар ӯ 15 санади ҳамкориро бо тоҷикистон имзо кунад ва дар ҷараёни ин сафар ё ки дар пасманзари ин сафар мақомоти ҳисор аз мардум талаб карданд ки чорвои худро дар шоҳрои душанбе турсунзода начаронанд ва гову моли худро дар оғилҳо нигоҳ бидоранд. чуну чарои инро мо дар як гузориши вижа пешниҳоди шумо мекунем. дар гурҷистон ҳазорҳо нафар даст ба эътироз заданд, ба кӯчаҳо рехтанд ва тақозо доранд ки вазири дохилии ин кишвар ва ҳамчунин нахуст-вазири гурҷистон ба истеъфо фиристода шавад. норӯзигии мардум баъд аз он шурӯъ шуд ки рӯзи шанбе нирӯҳои пулис дар 2 клуби шабона амалиёти зидди маводи мухаддирро баргузор карданд. чунучаро ин мавзӯъро шумо метавонед дар барномаи хабарӣ тамошо кунед. ва ҳамин гуна дар ноҳияи ҳисор баъд аз ҷустуҷӯи тақрибан 6 рӯза ҷасади сайрам хол ва ҷавонзани 23 сола ки ҳамроҳи 2 фарзандаш худро ба дарёи Кофаниён андохта буд пайдо шуд ва ҷустуҷӯҳои 2 фарзанди ноболиғу ӯ ки яке аз онҳо 4 сола ва дигари 2 сола аст идома дорад. ҳамкорони мо ба он минтақа рафтанд ва мо талош мекунем ки то шурӯи барномаи хабарӣ барои шумо аз он ҷо гузориш пешниҳод кунем. ва дар вилояти Хатлон даҳо волидайн барои харидории либосҳои мактабӣ барои фарзандонашон аз як ширкат ҳудуди $2000 қарздор шуданд. чӣ гуна метавонед дар барномаи хабарӣ тамошо кунед. мо боз хабару гузоришҳои зиёд дорем ки дар ҷараёни рӯз такмил мешавад ва талош мекунем ҳамаи инро дар барномаи хабарии худамон ҷо бидиҳем. тавре гуфтам камтар аз 3 соати дигар барномаи хабарии мо ба таври пахши зинда пешниҳоди шумо мешавад. моро метавонед дар озоди видео канали махсуси мо дар YouTube тамошо кунед. ҳамчунин саҳифаи вижаи мо аст www.ozodi.org ва агар натавонистед ки пахши зиндаро мустақиман бубинед, пас сабти онро метавонед дар шабакаҳои иҷтимоӣ ки мо онҷо саҳифаҳои расмӣ дорем тамошо кунед. бо мо биёед.